Салом дӯстон, хуш омадед ба канали ҳаргиз раҳо намекунам. Дар канал обуна шавед ва аз навигариҳои мо бохабар бошед дӯстон. Бисёре одамо дар комментария навистанд ки шумо киноро ҷазир карден, хеле фреб мекунен одаморо, бирорен киноро тарҷумаш мепардоен. Ин нест дӯстон. Шумо дастгирӣ кунен, барои ки дастгирӣ кам бад, мо гуфтем аввал порча музикамоне партоемш, камтар подписчик просмотр бихеза, канал яҳо бихеза ва тарҷума кунем партоем. Вақте дастгирӣ набошад дил там мемонад, дигар наметуни чира. Короче, дастгирӣ кунен, лайк, коммент, поделитсия кунен дӯстон. Иншоалло ҳамаш мешавад, тарҷума мекунем, мепартоем. Бароям дастгирӣ набуд, бароям мо тарҷума накардем. Дастгирӣ кунем, иншоалло ҳамаш мешавад. Бод боше бародаро, пешравиёро интизор бошед. Шумо дастгириямон пешравиед.